ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди хабарҳои тозатарин аз ҷони ММА гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайка зеркнед, мо боша видеоролика сар мекунем. дӯстон, пеш аз старшави видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки аллакай дар ҳудуди Федератсияи Русия Инстаграмро маҳкам карданд ва ин дафъа аллакай навбати YouTube аст. аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба телеграми мо обуна шавед, то ки якдигарро гум накунему ва ҳамеша дар алоқа бошем. ҳама рӯза хабарҳо дар телеграми нокаутиҷӣ пешкаш мегарданд. Конор Макгрегор Нейт Диаз трилогияи худашонро шояд дар турнири UFC 276 ки рӯзи 2 июл ба нақша гирифта шудааст баргузор кунанд. дар ин бора ҷангавари пешнаи вазни миёна Чел Сонен дар подкасти худ хабар дод. гуфтушунидҳо оиди ҳафтаи набард дар аввали моҳи июл рафта истодааст. овозаи асосӣ ин аст ки дар ин кард Конор бо Нейт Диаз муҳорибаи сеюми худро баргузор мекунанд. чанд муддат пеш ба ман гуфтанд ки Конор дар аввали моҳи август ба октагон бармегардад. аммо чӣ хеле ки ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида истодаам, Конор Макгрегор ҷиддӣ машқу тамрин карда истодааст ва диетаи худро зери назорат гирифтааст. ҳама ин аз он хабар медиҳад ки ӯ метавонад аз моҳи август дида пештар ба октагон баргардад. аз ҳамин сабаб ман ба овозҳои трилогия байни Конор ва Диаз боварӣ дорам, гуфт Чел Сонен. хотиррасон мекунам ки моҳи марти соли 2016 Нейт Диаз дар муддати кӯтоҳ муҳориба бар зидди Конор Макгрегорро қабул карда, дар раунди дуюм ҷангавари ирландиро бо усули буғӣ кардан аз пушт ғалаба карда буд ва ҷаҳони муҳорибаи омехтаро дар ҳайрат гузошта буд. баъд аз ним сол Макгрегор реванш талаб кард ва дар 5 раунди муҳориба бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд. хотиррасон мекунам ки ҳардуи ҷангаварон охирон маротиба тобистони соли гузашта ба майдон баромада буданд. Нейт Диаз дар моҳи июн аз Леон Эдвардс шикаст хӯрда буд. Конор Макгрегор бошад моҳи июл бо усули нокаути техникӣ дар охири раунди аввал почашро шикаста ба дасти Импария бой дода буд. хуб дӯстон, агар ин гуна овоза ва гуфтушунидҳо бошанд, пас эҳтимол зиёд аст ки ин муҳориба баргузор шавад, чунки ба амаки Дана ин гуна муҳорибаҳо муҳим ва писанд аст ва ин гуна муҳорибаҳо хазинаи UFC-ро ба пуррагӣ пури пул карда метавонад. фикри шумо чӣ гуна аст дӯстон? оё трилогия байни Конор ва Диаз баргузор мешавад? агар шавад ҳам, дар ин муҳориба киро мухлисӣ мекунед? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. ман бо шумо ҳамсӯҳбат мешавам. ҳозир бошад мегузарем ба хабари асосии видео. ҷангавари вазни сабуктарини ташкилоти ACA MMA Азам Ғафуров ки муҳорибааш бо ҷангавари рус Михаил Погодин ба нақша гирифта шуда буд, баргузор намешавад, чунки Михаил Погодин бинобар аз сабабҳои номаълум аз муҳориба маҳрум гашт ва ба ҷои ӯ бошад ҳам акнун Азам Ғафуров бо ҷангавари қазоқистонӣ Сагинаи Шукир муҳориба мекунад. муҳорибаи Азам Ғафуров рӯзи 26 март дар турнири ACA 138 дар шаҳри Грозный дар Колизей ба нақша гирифта шудааст. рекорди Азам Ғафуров дӯстон 12-3 мебошад. аз рақибаш бошад Сагинаи Шукир 10-2-1. Сагинай корномаи варзиши худашро соли 2016 оғоз кардааст. дар турнири Найза Файтинг ва ғайраҳо иштирок кардааст. Азам Ғафуров бошад охирон маротиба 5 ноябри соли 2021 дар турнири ACA 131 бо ҷангавари бразилии Табор Алан Гомес вохӯрда буд ва дар раунди якум бо нокаут шикаст хӯрда буд. айни ҳол Азам дар шаҳри Москва дар толори варзиши Evolve Gym машқу тамрин карда истодааст. ба ҷангавари тоҷик бародармон Азам Ғафуров омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшонро орзумандем. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони варзиши ММА. ба телеграми мо ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза мо аввалин шуда хабарҳоро дар ҳамон ҷо пешкаш мекунем. ҳамчунин дӯстон, дар телеграми мо ғайр аз ин ҳар гуна бозӣ ва викторинаҳо баргузор мешаванд. шумо низ метавонед иштирок кунед. барои ин танҳо обуна шавед тамом. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. пас аз чанд лаҳза дар барномаи навбатӣ чӣ гап во мехӯрем. то видеоролики навбатӣ саломату сарбаланд бошед.